дар вилояти суғд аз рӯзи милисияи тоҷик таҷлил карданд. чорабинии тантанавӣ дар толори кохи рӯдакии шаҳри хуҷанд бо иштироки раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. баъди ворид шудани парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба толор ва сароидани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ оғоз карда шуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода кормандони мақомоти милитсияро бо иди касбӣ аз номи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд табрик намуд. вай таъкид кард ки кормандони мақомоти милитсия барои осудагӣ ва оромии ҷомеа саҳми босазо мегузоранд. маҳз ин гурӯҳи наздик 5000 нафараи кормандони мақомоти милитсияи вилоят ҳастанд ки дар ҷамъият тартибот риоя гардида мардум озодона умр ба сар мебаранд. кормандони милитсия барои барқарорсозии сохти канцонӣ, таъмини оромиву суботи ҷомеа, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, яъне волоити қонун аз лаҳзаҳои нахустини соҳибистиқлолии кишвар дар сафи пеши мубориза бар зидди гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ, ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ ва дигар қонуншиканиҳо далелӣ ва фидокориву ҷонисорӣ нишон дода дар таҳкими нуфузи эътибори давлати мо дар арзаи ҷаҳон саҳми бисёр арзанда гузоштаанд. воқеан ҳам кормандони милитсия дар даврони истиқлоли давлатӣ аз имтиҳони вазнини таърих гузашта, хусусан дар айёми сахту сангини ибтидои солҳои 90-уми асри 20 вазифаҳои ба ӯҳдаашон гузоштаро бо шарофона иҷро карданд ва якҷо бо ҷузу томҳои дигари мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ барои барқарорсозии сохти канцонӣ, таъмини волоити қонун, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ саҳми босазою арзишманд гузоштанд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз лаҳзаҳои душвори оромии кишвар ва хизмати софдилонаи мақомот сухан кард. вай махсусан таъкид намуд ки муноқишаҳои сарҳадӣ ки боиси фавти сокинони осоишта ва кормандону хизматчиёни мақомот гардид, милитсияи тоҷик тавонист сарбаландона ба онҳо муқовимат нишон диҳад ва тинҷиву осоиштагиро дар ҳудуди вилоят ҳукмфармо намояд. ин қаҳрамонӣ ва корнамоии кормандони милитсия боиси ифтихор аст, гуфт Раҷаббой Аҳмадзода. ягон нохалаф имрӯз тинҷи оромӣ моро вайрон накунад. лекин ҳаматарафа мо бояд омода бошем барои мавзӯи кишвари худ, барои амнияти ҷомеаи худ, барои тинҷи амонии худ ки имрӯз ҳамин оромӣ моро душмани беруна вайрон накунад. ва мо ба мақомотҳои қудрати хусусан милитсия бисёр боварӣ комил дорем. сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд Абдулло Навҷувонов низ дар чорабинии тантанавӣ сухан ронд. вай тамоми кормандони мақомоти милитсияро аз номи вазири вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Рамазон Раҳимзода табрик намуда, таъкид кард ки адои софдилонаи вазифавии ҳар корманди мақомот ин оромиву осоиштагӣ аст. маҳз онҳо ҳастанд ки тартиботи ҷамъиятӣ риоя гардида қонуншиканиҳо саривақт пешгирӣ карда мешавад. мазмунона дустуворӣ, шуҷоату мардумагӣ ва ҳисси баланди масъулиятшиносии кормандони милитсия дар таъмини ҳифзу ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, сулҳу осоиш ва амнияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ буд ки имрӯз ин саҳнаи таърихӣ бо тантана ҷашн гирифта шуда сокинони мамлакатамон дар фазои дӯстию рафоқат ва суботу оромӣ умр ба сар мебаранд. ҷомеаи инсонӣ аз ибтидо то имрӯз ба низому тартиб эҳтиёҷ дошт ва ин василаи осоишу оромиш ки аз масъулияти баланди кормандони мақомот корҳои дохилӣ ба ҳисоб меравад, ҳамеша вазифаи муқаддасу пурифтихор арзёбӣ гардида дар оянда низ чунин боқӣ хоҳад монд. насли имрӯз мақомоти корҳои дохилӣ дар мубориза бо дастаҳои муташаккили ҷинояткор, гурӯҳҳои террористӣ, экстремистӣ ва нашаҷалоб муборизаи биамон бурда дар таъмини волоити қонун ва дастовардҳои Тоҷикистону соҳибистиқлол саҳми арзанда мегузорад.
маҳз кормандони мақомоти милитсия ва ҳайати шахсии онҳо аст ки муқовимат бар зидди гурӯҳҳои тунгаро, терроризм, ифротгаро ва ҷинояткорон анҷом дода мешавад. ҷиноятҳои вазнин ошкор ва ҷинояткорон ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. гуфта шуд ки ҳоло дар вилояти Суғд тақрибан 3000 нафар собиқадорони милитсия умр ба сар мебаранд ки онҳо ҳамеша барои тарбияи насли нави милитсия саҳми босазо мегузоранд, зеро таҷрибаи бой ва пуифтихор доранд. хурсандавар аст ки имсол мо 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистони азизамонро қайд намудем. дар қатори соҳаи маорифи илм, саноат ва тандурустӣ дар мақомоти қонунии дохилӣ низ дастовардҳои бисёре ба даст оварда. чандин иншоотҳои нав ба нав дар биноҳои маъмурии шӯъбаи қонунии дохилӣ сохта ба истифода супорида шудаанд. шароит ба хизматбарии кормандони муҳайё намуданд. имрӯз санаи 10 ноябр рӯзи милитсияи тоҷик аст. ба ин муносибат ба фаъолон ва собиқадорони соҳа тӯҳфа ва сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тақдим карда шуд. сипас бахшида ба иди касбии кормандони милитсия консерти идона ташкил карда шуд ки сарояндагони номии вилояти Суғд иштирок карданд. гузориши мафнушкур ва наимҷон аюбов барои барномаи иттилооти хабар.